ассалому алайкум тамошобинони азиз. Нашри махсуси барномаи сиёсӣ таҳлили амният ва ҷомеа аст аз студияи марказии шабакаи телевизионии вилояти Суғд ки мавзӯи амнияти миллӣ ва омилҳои таҳкимбахшии онро мавриди таҳлил ва баррасӣ қарор медиҳад. Бо ин мақсад ба студияи марказии шабакаи телевизионии вилояти Суғд даъват шуданд коршиноси доимӣ таҳлилгари масоили сиёсӣ Мухторзода Киромиддин. Устоди азиз, бо истифода аз фурсати муносиб барои иштироки доимӣ ва ибрози андешаҳои созанда, изҳори миннатдории худ ва масъулини барномаи сиёсии таҳлили амният ва ҷомеаро ба шумо баён менамоем. Саломат бошед. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳар як суханрониҳои худ таъкид медоранд ки раванди ҷаҳонишавӣ рӯз аз рӯз мураккабтар ва вазъи кунунии ҷомеаи ҷаҳони муосир аз ҳар вақта бештару бештар мураккаб, пешгӯӣ нашаванда боқӣ мемонад ва низоъҳои гуногун имрӯз дар беш аз 100 кишвари дунёро фаро гирифта ба амнияти кишварҳои гуногуни ҷаҳон таҳдидҳои зиёдро ба миён овардааст ва яке аз масъалаҳои муҳим ин таҳкими амнияти миллӣ ба ҳисоб меравад ва имрӯз мо сараввал мехостем аз устод вобаста ба ана ҳамин ҳифзи амнияти миллӣ дар замони ҳассоси ҷаҳони муосир андешашонро шунида бошем. Саломат бошед. Воқеан мавзӯъ яке аз мавзӯъҳои бисёр муҳиму актуалӣ аст, зеро буҳронҳои шадиди сиёсии ҷаҳонӣ бисёр ба амнияти давлатҳо сарукор дорад ва аз лиҳози заъфиятҳои ин росто имрӯз атрофи қариб 100 давлати дунё ба чунин муноқишаҳои мусаллаҳона рӯбарӯ гаштанд. худи амнияти миллат, амнияти давлату ҷомеа чиро дар назар дорад? Ин як ҳолати ҳифзшавандаи шахсият, давлат, соҳибихтиёрӣ, тамомияти арзӣ ва ҳамчунин оянда ҳадафи олии миллат, яъне тарзи зиндагии арзандаро дар назар дорад ки тавассути чанд рукнҳои ҳамин амният, ҳифзи ҳамин соҳибихтиёрӣ, тамомияти арзӣ дигар тавассути омилҳои иқтисодию иҷтимоию фарҳангӣ, экологӣ, дигар чиз ба даст оварда мешаванд. имрӯз агар мо ҷаҳони муосирро гирем, вазъияти сиёсии ҷаҳонӣ то андозае тавонист ки як рӯҳияи космополитӣ, як рӯҳияи ҷаҳони созанда, осоиштагиро вайрон кунад. албатта ҷомеаи Тоҷикистон низ аз он ҷумлае ҳаст ки имрӯз ҳам халқи Тоҷикистон, ҳам асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллатамон аз минбарҳои ҷаҳонӣ доимо таклифи ба эътидол овардани вазъи сиёсӣ даъво мекунанд ва ҳамчунин бо роҳи мусолимат ҳал намудани баҳсҳои байналмиллӣ ки ҳадафу принсипҳои асосии оинномаи Созмони Миллии Муттаҳидро ташкил медиҳанд, даъват мекунанд. чанд пешниҳод оиди қабули қатнома оид ба сулҳ барои наслҳои оянда шуд. яъне ин ҳамаш тақозои ҷомеаи муосир аст, тақозои принсипҳои асосии ҳамзистии байналмилалист. имрӯз албатта мо дар бобати амнияти миллӣ гуфта дар назари аввал чунин мерасад ки гӯё ҳамаи ин вобаста аст ба як қувваи беруна, гӯё ки як гурӯҳҳои террористӣ, иртиҷоӣ, радикалӣ, тундгаро аз куҷое пайдо шуданд, гӯё ки намедонем ва баъд амнияту осоиштагию тамомияти арзию соҳибихтиёрии давлатҳо таҳдид мекунанд. албатта ин дар ҷои холӣ ба миён намеояд. сабабҳои ба миён омадани буҳронҳои сиёсӣ бисёр ҳастанд. коршиносони байналмилалӣ инро асосан барои ба даст овардани сарчашмаҳои энерҷӣ ва роҳҳои транзитӣ баҳо метиҳанд, яъне ки дар куҷои сарчашмаи энергия ҳаст ва давлатҳое ки метавонад ки дар ин миён ҳамчун воситаи транзитӣ шаванд, барои онҳо таҳдид мекунанд. инҳо ҳамаш ҳамин як бозиҳои сиёсӣ ҳастанд ва давлатҳое ки дар ин ҷо аз газу нафт гӯё ки оҷизанд, надоранд, онҳо дигар масъалаҳои сиёсиро пайгирӣ мекунанд ки ин давлатҳо метавонанд ки ҳамчун пойгоҳи бо мафҳуми вай ифода кунем агар прокси минтақа
منطقه‌ای که توسط آنها ابرقدرتان با همدیگر زد و خورد میکنن. مثلا امروز ما حدودهای اطراف اسرائیل رو میگیریم یا دیگر جا، اینا منطقه‌های پروکسی هستند که خلق آن بیهوده اذیت میکشد، از این هیچ فایده ندارد. لیکن اگر یک سببی همین جنگ، آتش گرفتن خانه یک خلق از حسابی تهدید و اغوا و فتنه های تحمیلی بیرون باشد که میخوان که فضای فلان دولت رو تسخیر کنن، از آن خود کنن، یک سبب دیگرش این فضای سیاسی داخلی است. فضای سیاسی داخلی در این زمینه موقع کلید رو میبازد. مثلا امروز میبینیم که ما وقتی که صاحب اختیاری میگوییم، عامل های تحکیم بخشی همین صاحب اختیاری، صاحب استقلالی اساسا از داخل سر میشوند. دولت رو چی تامین میکند؟ امنیت دولت توسط چی به عمل برآورده میشود؟ البته این توسط واسطه های حربی مدافعوی، هم اقتصادی، ایدئولوژی دیگر محافظت کرده میشوند و سوبیکت اساسی آن خلق است. کی حفظ میکند؟ شخصی وطن دوست. شخصی که وطنش رو دوست می‌دارد، که جناب اولی سال 97 حتی در واخوری با جوانان گفتن که وطن دوستی این وسیله اساسی یا محرک اساسی پیشبرنده جامعه ما است. یعنی تکیه اساسا با وطن دوستی کنید و آنها به دو چیز گفتم. وطن دوستی در اینجا با مضمون دوست داشتن سرزمینی که در آنجا زندگی میکنیم و ملتی که ما آن را نماینده هستیم، فرزندش هستیم. یعنی همین دو چیز رو گفتن که وطن دوستی قبول کنید. و وقتی که ما وطن را دوست می‌داریم و وی رو با تمام نرخ جان و تن حفظ میکنیم. این در زمین دوست داشتن وطن، میهم پرستی، در زمینه غرور ملی، افتخار ملی، دانستن اذیت‌های ملی که از قدیم آمده ما از یک پارچه زمینی کلان به قبل استاد راهنما از 100 به 1% رسیدیم و این 1% برای ما ارزشمندترین است، تاریخی است و 1% گفته ما در نظر همون 100% رو داریم. یک منطقه بایترین ما، نفت و گاز ما، راههای آبی ما، دیگر کندنهای فایده‌ناک قیمتی ما از دست رفتند. خلق تیار است که در سنگزار کار کند، تیار است که در بیابان کار کند، تیار است که بیابان را شهر کند، تیار است که یک کوه همین ناآباد و خاک و سنگ و آفتابی را گرفته بهشت کند. فقط چی باشد؟ در مردم اعتماد باشد. همین دوست داشتن وطن، به پیش رفتن، آباد کردن، سهم گذاشتن، سفربر کردن قوه بزرگ خلق برای آبادانی که وقتی ما این چول آمدیم، این بیابان آمدیم از کوهستان، همین کانال ها رو با چی کندیم؟ با دست کندیم، آبیاری کردیم، زمین های وسیع دلورزین و دیگر جاها را. مثلا امید داشتیم که ما دولت صاحب شدیم، دولت نیستیم. سالی که بعد که ما از مختاریت برآمده بودیم، یعنی یک امید ما رو که میان ما رو مستحکم کرده بود که کار کنیم. امروز هم در یک خاندانی که وقتی که خانه میسازد بینه با تمام حسیات کار میکرد، از آن من است، من در اینجا آباد میشم، فرزند تربیت میکنم. اما وقتی که اعتماد هست، تمام قوا سفربر میشوند، فاندهای خیریوی میشوند، مبلغ گذاری میشد، مکتب خودشون. امروز بینید که همین یک سخنی جناب عالی درباره ناموس و شرف ملت را صاحب شویم گفتن، چقدر همه چیکار کرد؟ ناموس کرد، اومد همین هر تشریف جناب عالی در هر منطقه خودی صاحب کارا مکتب کشاده ایستادن. حاجی میگه من حج نمیرم، من مکتب میکشم، پول کشاده ایستادن، راه ساخته ایستادن. حتی گفتن که بینید صاحب کار با شرف ما وقتی که ما خط سرحد رو خواستیم مجهز کنیم، یک پولی کلان بود که دانشجوی بین المللی و بسیار وای میکردن، مشکلی داشتیم. ناموس کردن، ما از کی کم هستیم؟ ما میتوانیم، ما خودمون میکنیم. این است یک جوهر و چیگم ارزشی اولی وطن دوستی، میهم پرستی و اعتماد به سیاست دولت و حکومت. در صورتی نبودن اعتماد انا به شدتگیری های اجتماعی سر می شود. سچان اینا پرژان است. بعد رفته به حرکت های تندگرایی رادیکالی رفته می رسند. بعد
гурӯҳҳои таҳмилӣ мебиёянд, калони панҷум месозанд. яъне ҳозир мо ҳамно ба ҳатто фазо ҳатто як умед наметиҳем ки дар ин ҷо кунанд. ягон замин надорам, баро ки муҳаббати халқ дар дигар ҷо аст. вақте ки эътимод шуд, мо хеста давлатро месозем. давлат дар замини эътимод пояҳои аркони давлатдории худро мустаҳкам мекунад, ниҳодҳои худро мустаҳкам мекунад. якум саршуда аз ҳифзи ҳуқуқ озодии инсон ва шаҳрванд, дуюм заминаҳои демократии давлат, ҳуқуқбунёдии давлат, иҷтимоии давлат, дунявити давлат, ҳамаи заминаҳои давлат мустаҳкам дар замини эътимод мешаванд. ва эътимод аз куҷо сарчашма мегирад? эътимод сарчашма мегирад аз сиёсати давлат. имрӯз сарвари давлати мо ана тавонистанд ки дар як муддати муайяни таърихӣ, ин дар назари таърих бисёр кӯтоҳ аст, тавонистанд ки ҳозир мо мегӯем ин карданд дар курва, дар як муддати кӯтоҳ ин қадар дастовард шуд. ҳама ина дида тавониста қабул карданд. ин қадар мо ҳадафҳои стратегиро чандша вай кардем, татбиқ кардем. роҳҳо кушод шуданд, коммуникатсия шуд, ани истиқлолияти энергетика рафта истодем, амнияти озуқа рафта истодем, дигар бисёр давлати мо бинед ҳамасола чанд фоиз маош баланд шуда истодааст. ин ҳамаш аломати чи аст? рушди босуботи давлат, яъне босубот рафта истодааст ва аз лаҳзаи аввал қадам ва хишти аввал дуруст монда буд ки рафта истодааст. дастовардҳо норишем ана бинед ки замине ҳамин аст ки имрӯз дар самти варзиш бисёр ҷавонони мо муваффақ, дар сатҳи иқтисодиёт, истеҳсолот, дигар ин замини чи аст? ин замини он аст ки мо давлати воҳид шудем. аломатҳои давлатдориро дар худ пурра эҳё кардем ва алакон аз мо фарҳангам баромада истодааст, даъватҳои ҷаҳонӣ баромада истодааст, дар мо варзиш, ҷавонон дигар рафта истодааст ва ҳамин вай ба мо ноил шудем. анакунун барои ин чӣ кор кардан дар кор аст? мо ҷаноби олӣ имрӯз дар ҳар як суханронии худ, ҳам дар ҷараёни ироаи паёмҳои худ, ҳам дар ҷараёни вохӯрӣ бо табақаҳои гуногуни иҷтимои ҷомеа, бо фаъолон, бо намояндагони соҳи дин, масалан бо намояндагони кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ бисёр нуқтаҳои калидии худро гуфта гузаштанд ки агар имрӯз мо ҳамун матни ва ёро бинем, агар як дастуру сарчашмаҳои бисёр муҳим ҳастанд. қонун, конститутсияи кишвар ин санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ҳастанд ва сухани ҷаноби олӣ як фишанги анамин татбиқкунандаи ҳамин меъёрҳо ҳаст, масъулкунандаи ҷомеа аст. масалан мо мегирем чанд самтҳое ки бояд татбиқ шаванд. амнияти миллӣ дар як ҷое ҳаст ки он муҳаррики таъминкунандаи ҳадафи олии миллат ҳисоб меёбад. ҳадафи олии миллат чи аст? амният нест ё ваҳдат нест. инҳо роҳу василае ҳастанд ки тавассути он ба ҳадафи олии миллат мерасем. яъне тавассути он ҳадафи олии миллат чи аст? ҳадафи олии миллат ин расидан ба сатҳи зиндагии арзанда. ҷаноб олӣ дар суханронии худ дар барномаи ҳизбӣ ҳамчун оварда шудааст ки таъмини ҳаёти арзанда, зиндагии арзанда барои ҳар як фарди ҷомеа. ин чизи муҳим. ва дар ҳамон ҷо ва ҳамчунин дар барномаи таълиму тарбияи ҳуқуқӣ ва консепсияҳои ҳамун тарбияи ҳуқуқӣ дар ҳама ҷо оварда шудааст ки баланд бардоштани эътимоди мардум ба давлат, яъне тамоми нерӯҳои мо бояд ки дар ҳама ҷабҳаҳои ҳаёти давлатию ҷамъиятӣ анамин эътимоди мардум бар ин сиёсат расонанд. якум тавассути фаъолияти масъулиятшиносона ва покизаю самаранок бурда аз ҳамон чи берун набарояд. устод дар ҳақиқат дуруст қайд кардед. бубинед имрӯз агар анамин амниятро мо дар кадом лаҳза ҳифз карда метавонем, дар ҳамон лаҳзае ки мо ҳисси баланди ватандӯстӣ дошт. ва устод дар ҳамин даврони тоҷикистони соҳиби иstiqlol шумо бисёр хуб ишора кардед ки ҷонбозиҳои роҳбари олии кишвар, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буд ки мо дар як таърихи агар анамин охири 30-40 солаи ҷаҳонро бубинем, шояд ягона аз кишварҳое бошем ки баъд аз ҷанг як хонумонсӯзи бародаркуш
به یک کشوری ترقی کرده تشبثکاری سطحی جهانی آماده رسیده باشیم که در منطقه یک کشوری ترقی کرده به حساب میشیم. و امروز برای شما بالا اشاره کردید برای حل مشکلات جهانی که 5 تشبث بین المللی جناب عالی پذیرفته شد و همچنین پیشنهادی 10 ساله تحکیم صلح به خاطر نسل آینده در صورتی که قدرت‌های جهانی در منبر سازمان ملل متحد از منفعت‌های خود سخن می‌گفتند، جناب عالی برآمده همین پیشنهاد کرده بودند که برای منفعتی تمامی جهان به حساب می رود. و امروز می‌خواستیم استاد شما بالا اشاره کردید هدف‌های عالی کشور و عموما نقش امنیت ملی در راه رسیدن به هدف‌های عالی کشور تا چه اندازه ضرور است. اشتباهی گفتیم ما مفهوم امنیت ملی رو به طور وسیع این یک حالتی حفظ شونده امدادات و جامعه گفتیم از خطرهای داخلی بیرونی که از ما یک قسمش تحلیل کرده برام دیدیم که هرچند موضوع بسیار فراخ است. دیگرش این که وابسته به دولت‌های ملی خود این باز دیگر کسبیتی خود را نشان می‌دهد، دیگر طرفی خود را نشان می‌دهد که جناب عالی اگر بینید از سخن‌های جناب عالی، از تاکیدهای جناب عالی ما به چی خلاصه می‌بینیم؟ هر یک واخوریشاننده به چی تکیه میکنن؟ میگن که کادرهای جوان رو تربیت کنید. یک دومش میگن بهترین ها باید اداره کنند. وقتی که فرزندشون به منصبی همین میر شهر میموندن در نزد جامعه نصیحت کردن، گفتن که کادر رو تحقیر نکن، یک بار کمبودی کرد فهمون آگاه کن، 2 بار کمبود کرد بیا فهمون نشان ته مناسبتی خوب کن، بعد نشد بعد نتیجه دیگر چارش میبینیم، لیکن احترام کن، مناسبتی خوب کن. این همش چی هستن؟ این سخنان جناب عالی این دفتری سرمشق همه مسئولان هستند. بعد یگان لحظه فراموش نکنن که با کدام نیت جناب آنها رو مسئول کرده مونده است که با کادر رو کار کنن و گفتن که تنها فضای آباد میتواند که اخلاقی سالم جامعه رو به میان آورد، دولت رو مکمل و استوار گرداند. این سخنهای جناب عالی هستند. فضای آسایشته و آرام و آباد، یعنی ما باید که در مقامات، مؤسسه، کارگاه در کجا هستیم فضای آرام و آسایشته سازنده فراهم بیاریم تا کادرها در همین روحیه کار کنم. از آنجا یگان علامت اختلاف و جدای اندازی و فتنه و نبراید. کادرها متخصصان از آنجا باید نروند. و امروز سیاست کادری عادتا در علم سیاست شناسی همین است که در اساس پرینسیپ تیم فوتبال باید ساخته شود. مثلا امروز تیم فوتبال وقتی که فوتبال باز رو به دسته جلب میکنید و نوابسته از پوست و رنگ و برآمد اجتماعیش دهقانش چی است و یگان چون منصبدار پدرش که بود و بوی هست خیلی نمیگم به مهارتش نگاه میکنم، مهارت و باید که دسته غالب براید ما نتیجه رو میگیریم. برای چی در دیگر مؤسسه و این چیز پرینسیپ کار نمیبیاد؟ باید که در همه جا همین باشد، هر یک از روی ملکهش باید به کار انداخته شود و اگر از لحاظ روانی دیگر خصوصیت ها کادر کاستگی داشته باشد این معمای راهبر است که او را مائل کرده با سخن ناز سفته کند و از مهارتش استفاده کند. و تنها در همین صورت اینها عامل های روانی هستند، عامل های کسبی هستند، متخصص بودن، نوآور بودن، سازنده بودن، یک چند کاتگوری خصوصیت های سوبیکتیوی هستند که برای کادرها همین چیز باید که رعایت شود و امروز دیگر مشکلی نیست. مثلا در جامعه هستند که راهبر تماما در یگان کار دخالت نمیکند، هر کس مسئولیت دارد. یعنی مسئولیتی کسبی باید باشد، مسئولیتی کسبی راهبر، مسئولیتی کسبی کارمند و باید که مسئولیت این یک نمود جوابگری حقوقی است، نه که به عاقبت‌های حقوقی جنایتی گرجدنی نه، یعنی عهده‌داریش سری وقت اجرا کردن. وقتی که راهبر یا کارمند سری وقت مسئولیتی کسبیش رو اجرا نکرد همچون اظهار ناباوری نسبت وی می شود، یعنی تو سطح کار رو پس کردی و میتواند که از وظیفه به وظیفه دیگر گذرانده شود. در اینجا یگان عامل های خویشتباری و باید رول خود را نبازند. تنها در همین صورت از پایان نتیجه کار خوب می شود. چقدر که در سکتور خصوصی میبینیم که چقدر متخصصان جلب میشد حتی پسر خود را به کار نمیگیرد. چی اینجا مقامات یا مؤسسه دولتی خانه شخصی است؟ نه، این هم
ватан парастӣ номусу шарифи ҳамун роҳбаре дар назар дорад ки ҷаноби олӣ бо эътимод бо бовари вайро ба он ҷо монданд ки бояд ки анин ғаразҳои шахсию дигарашро пеш нагузорад. Аз ҳамин нуқтаи назар ҳама самтҳои ҳаёти ҷамъиятӣ рушд мекунанд. дар маҷмӯъ ягон беэътимодӣ намешавад. вақте ки ҳама чӣ бо боварию бо эътимод аст, бигзор ки сатҳи иҷтимоии мо поёнтар бошад. дар заминаи эътимод ба адолат, эътимод ба ҳамон ҳолат мардум тоқат мекунад, таҳаммул мекунад ва як таҳаммули фарогири иҷтимоӣ фарогир дар давлат чикор мекунад, ҳукмрон мешавад. оҳиста оҳиста бина баъзе давлатҳо як бурданон аст, бо таҳаммул аст. чунки мебинанд ки аз худо мо вобаста, то мо наҷунбем кор намешавад. ва ҳамин масъулияти баланди кордонию коргарӣ шуданаш дар кор аст. бале, ташаккури зиёд, беҳтарин андеша устод. ман ҳамин як нуқтае мехоҳам инҷо баён кунам. ҷаноби болӣ дар чандин баромадҳои худ ва бахусус ки банда шоҳиди ҳамин ҷаласа будам, ҷаласаи васеи маҷлиси васеи кумитаи иҷроии марказии ҳизби халқии демократии тоҷикистон, ҷаноби олӣ гуфтанд вақте ки ман ба сари қудрат яъне роҳбарии давлатро ба уҳда гирифтам, ба бинои ҳукумати ҳамон вақта ки аз шӯроӣ ба мерос гузошта буд рафтем. ва вақте ки роҳбари баъзе аз кишварҳо даъват шуда буданду меомаданд, ба масъулин гуфтам ки меҳмононро дар куҷо қабул мекунем. гуфтанд ягон ҷое набуд ки мо бо дили пур меҳмон ҳамонҷа қабул кунем. ва ман гуфтанд дар утоқе ки 4 метри квадратӣ ҳаҷм дошт, ҳам зиндагӣ кардам як муддат, ҳам ҳамон ҷо яъне ҷои ҳам зиндагим буду, ҳам ҷои корам буд. яъне бубинед устод ки маҳз ана ҳамин ҷонбозиҳо аз худ гузаштанҳои пешвои муаззами миллат ва дастгирии халқи заҳматкаши тоҷик аз сиёсати роҳбари кишвар моро ба як кишваре табдил дод ки мисоли оддӣ ҳамин студияи марказии шабакаи телевизионии вилоятӣ сохт. ва шумо бисёр як ишораи хуб кардед ки имрӯз нафарон ҳамаи мо ки дар вазифаҳои гуногуни давлатӣ кору фаъолият мекунем, бояд дарк кунем ки манфиатҳои шахсӣ бояд аз манфиатҳои милливу давлатӣ дар поён бошад. ва мо вақте ки дар анамин суханрониҳои ҷаноби олӣ мебинем, ба ҳамин хотир мебинем ки бо як ҳиссиёти хеле баланд моро таъкид мекунад ки мо зиракии сиёсиро аз даст надиҳем. мо манфиатҳои миллиро аз манфиатҳои шахсӣ боло донем, лекин мутаассифона имрӯз тавассути васоити ахбори омма, тавассути расонаҳои хабарӣ, тавассути саҳифаҳои расмии мақомотҳои қудратӣ мебинем ки роҳбарияти як сохтор даст ба ҷиноятҳо задааст. яъне ин аз он шаҳодат медиҳад ки дар байни нафароне ки имрӯз кору фаъолият мекунанд, ҳамин гуна нафароне ҳастанд ки онҳоро ва хиёнати онҳоро аз хиёнати он нафароне ки ба ин давлату миллат карда истодаанд ва берун аз давлату миллат ба сӯи ин миллат санги маломат мезананд кам нест. ва ҳатто ҷаноб али як ҷумлаи бисёр хубе гуфтанд дар ҳамин маҷлиси васеи кумитаи иҷроии марказии ҳизби халқии демократии тоҷикистон ки на ман на шумо кафолатам дода наметавонем, гуфтаам наметавонем ки пагоҳ чӣ мешавад. ба ҳамин хотир ман фикр мекунам имрӯз ҳар як нафар бояд дарк кунад ки манфиати миллӣ аз ҳама боло аст ва чӣ хеле ки устод инҷо ишора карданд, вазифаи давлатиро гирифтан дарки масъулият аст, на барои оне ки манфиатҳои шахсиро боло гирифт. ва устод мехостем дар бораи омилҳои таҳкимбахшии амнияти миллӣ андешаи шуморо шунида бошем. саломат бошед. ва чизтавре ки дар инҷо гуфтем, яке аз ҳамин омилҳои таҳкимбахшии амнияти миллӣ ин омили сиёсӣ аст. ин сазовор шудан ба эътимоди халқ, ба боварии халқ. дуюмаш ин ки омилҳои иқтисодӣ ҳастанд. вақте ки давлат самти рушд дорад ва нишондиҳандаҳои рушди давлат ҳамчунин рушди инсонӣ ба чашми халқ аён ҳастанд, шуғли пурмаҳсул дар давлат амал мекунад ва анамон нишондиҳандаҳое ки барои сатҳи зиндагӣ арзанда, штавре ки дар моддаи 25 оинномаи эъломияи ҳуқуқи башар оварда шудааст, дар қонунгузории дохили давлатҳо ин критерии сатҳи зиндагии арзанда мушаххас нест. дар он ҷо дар бораи хӯрок, пӯшок, манзил, нигоҳубин ҳангоми беморӣ, маъюбӣ, пиронсолӣ, як танҳоӣ, дигар ҳамин критерие ки мушаххастар кардааст дар қонунгузории мо ҳаст ва мушаххастар карда шудааст. ҳамин чиз
бошад ва рӯз аз рӯз ҳамон карзини истеъмолӣ зиёд карда шавад, сатҳи зиндагии мардум хуб шавад, аз лиҳози иҷтимоӣ шуғли пурмаҳсул таъмин бошад, мардум аллакай тавонад дар ватани худ таҳсили касбӣ кунад ва ба ҷои кор таъмин шавад ва аз тамоми дигар критериёи ҳифзшавандии иҷтимоӣ таъмин бошад, ёрдампулиҳо, кӯмакпулиҳои давлатию дигар бошад ва ҳамасолаш ки 40% бо 40% зиёд як баробар индексатсия ҳамин маошу вай шуда истодааст. ҳамин хел рафтан гирад. аз лиҳози фарҳанг ҳар гуна худкамбинии миллӣ, ҳар гуна хурофот, ҳар гуна таассуб, ҳамин такаммул, ҳамин чизҳо пешгирӣ карда шаванд. имрӯз фарҳанги миллии мо, забони миллии мо, ҳамин либоспӯшии миллии мо, ҳамин фарҳанги саноатӣ, масалан хӯроквораи мо, дигар ҳама чизро бояд ки мо худкамбинӣ накунем. дар ин муносибат бояд мо ба чашми халқ қудрати давлатро нишон диҳем. дар бори тарғиби либоси миллӣ ин чиз паст карда шавад. бисёр аз байн бурдем. ина сус мондан дар кор нест. яъне мо ман аст мегӯем. хуб ман аст. тарҳи миллиро бо тақвият диҳед охир. мо пеш роҳи чӣ мегирем? фарҳангчиёни мо мегӯянд ки бисёрта сурудҳои дигар халқиятро гӯш мекунанд. хуб шумо аз оно беҳтар навозед, хонед охир набошад. яъне бояд рақобатпазир бошад. мо онро дошта наметавонем ки накун. мо имрӯз як мафҳуми бисёр васеъ хубро истифода мебарем. тоҷикистон ба пеш. дар ҳақиқат мафҳуми бузург аст. бинед ҷаҳон вақте тоҷикистон ба пеш мегӯд. ҷаноби олӣ дар минбари созмони милли муттаҳид тоҷикро муаррифӣ карданд ва як бору ду бор ҳам не. чанд ташаббусе ки шумо гуфтед. ана пас аз вай бинед ки варзишгаронмо чӣ хел муаррифӣ карда истоданд, фарҳангиёнмо чӣ хел муаррифӣ карда истоданд, дигар олимонмо муаррифӣ карда истоданд ва ҳамин нашавад ки аз як сант бадем ин пас фароем мо. тоҷикистон ба пеш, яъне ки мо он чӣ ки метавонад ки ба решаи нуфузи мо теша занад аз байн барем. мо бояд дар ҳама сатҳ сифати баланд. ҷаноб олӣ гуфтанд ки дар таҳсилот коғази сафед не, савод дар кор аст. яъне ки ин сифати баланд. давлатҳоеро гуфтанд як майда ҳаст, лекин аз ҳисоби саводу ваяш ҷаҳон ба ном дорад. имрӯз мо дар бораи сифат мегӯем, як муассисаи таълимӣ дахл надорад. ҳамту мебуред мошин ба ронанда ҳаста, вай бояд ки дар ҷое ки муассисае ки бояд ронандагӣ меомӯзад сифати баланд омӯзад. ин камодиё роҳ натиҳад. корманди бозрасии давлати автомобиле ки ӯро медорад, вай бояд босавод бошад ки чӣ хел муносибат кунад, кӯчагӣ гап назанад. масалан мегӯм, имрӯз меред духтур, сатҳи баланди касбӣ ва ахлоқи касбӣ, муносибати хуб муошират. сатҳи баланди фарматсевтика, дорворӣ, ҳамин аз як ҷо дорифқа арзон овардан кунед ба беҳтарин истеҳсолкунандаҳои ҳамини дору муносибат кардан дар кор, ҳамин чиз беҳтарин барои мо бошад. яъне беҳтарин чиз барои мо ва аз мо бошад. барои мо аз ин чи қолабҳо бояд берун равем. берун рафта дар ҳама ҷиҳат рушд кунем. имрӯз халқи мо таҳлилгар аст. имрӯз метавонад дуруст таҳлил карда хулосаҳои дуруст гирад. барои ҳамин кӯшиш кардан дар кор ки ҳамин масъалаҳо ба як таваҷҷӯҳ шавад. ҳамин ҷиҳат тоҷикистон дар ҳама ҷиҳат ба пеш бошад, сифатан ба пеш бошад. аз ҷиҳати иқтидори кадрию, нерӯи кадрию, зеҳну истеҳсолоту истеъмол, ҳама чӣ мо бояд арзанду пешсаф бошем ва анамин амнияти моро иқтидор мебахшад. ташаккури зиёд саломат бошед. тамошобинони азиз, вақти ҷудо шуда ба барномаи сиёсӣ, таҳлили амният ба ҷомеа ба анҷом мерасад. бо истифода бори дигар ба устоди азиз барои иштирок ва андешаҳои созанда изҳори миннатдорӣ баён мекунем ва ҳаминро гуфтанӣ ҳастем ки ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистон бо иҷрои рисолати миллӣ метавонад барои ҳифзи арзишҳои миллӣ чун истиқлоли давлатӣ ва ваҳдати миллӣ саҳми арзандаи худро гузошта бошад. мо ҳеҷ гоҳ бояд фаромӯш накунем ки миллати тоҷик дар қатори 2% халқиятҳои ҷаҳон ҳаст ки соҳиби давлати миллӣ ҳаст. маҳз иҷрои рисолати миллӣ метавонад ки ин ваҳдату истиқлолиятро ҳифз карда бошад. то барномаҳои оянда сиҳатманду саломат бошед. хайр.